салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хуб ҳастен, тансият ҳастен. имрӯз ман хостам барои бегоҳ чебурек тайёр кунам. хамира гирифтам озир. инҷо мондам ки камтар истад, баъд тунук мекунаму тайёр мекунам. ман хостам ки чебурекро аз картошка тайёр кунам. Барои ҳамин дар инҷа картошка душон дестам. ҷӯшид тайёр шуд, баъд чебурека тайёр. То картошка пухтану хамир расида наша, ман хостам ки каме дубос шудаги будам ҳаваё инҷа афтоҳ кунам. либосҳои ҷизир кардаги бачама бурораму айсарака ягон либоси тоза пӯшонумша. ҳамхел хулиганай бинем наместа, ин сугирия мекунам, он сугирия мекунам. ман ба зур маҷбур мепӯшонумша. хулоса на либос бачаи ман ҳамхел либоспӯшия нав намебина. ход ба фикри ман ки ҳамаи кӯдак ҳамихелай либоспӯшия нав намебина. кӯдакҳои шумо чӣ кунад, чӣ хел либоса мепӯшанд? бачама либосоша бировардам, баъд 1 соат мешақӣ ховуш кардам, ҳарчи ховуш бурд. акнун мегузарем ба қисми тайёр кардани чебуреко. ҳамихел зуволаро айбайндута кардам, баъд кулача майда кардамша. озир ҳамаша мегирем, ҳамхел кулача мекунем. баъд ман начинкаша ай картошка, помидор ва зелена реза кардам, тайёр карда мондум. ҳамихел ҳамаша кулача мекунем, тунук мекунему, баъд начинка да дуронш мемонем, мепазем. чебуреко ба маза мешаванд. ман якташа пробит кардам, бениҳоят ба маза омадагиаш. шумо ҳам метавонед тайёр кунед дӯстонам. имрӯз баъд аз тайёр кардан бояд ман дар хона, имрӯз берун набаромадем, дар хона бояд ждат кунем ки кайласка заказ кардагием, ҳавай бояд биёя. дина занг задан ки мо ай соати 10 то 2 гуфта будем. дина занг задан гуфтан ки мебиёрем, наметонем барвақт оварда ба кайёрад. ман гуфтам бегони хай биёрем. ҳавая бояд бегони биёран. ман ждат дорум, аллакай уже дер шудагиай, соат уже 6-7 меша. чӣ наовардистиан кайласкара, намедонам барои чӣ. шояд ки камтар дертарак мебиёварда бошанд. агар ки кайласкара овардан, ман ҳатман барои шумо урам сиёмка мекунам, нишон медиҳам. агар у видеои мара тамошо карда бошанд, кайласкара нишон дода будам, ҳамора заказ кардемо. бояд ҳамин рӯз биёяд. 31 заказ карда будем, доставка только 2 дадоштанд. имрӯз 2 бояд акнун биёранд. дӯстони азиз, бо мо бошед, видеои маро то охир тамошо кунед, дастгирӣ кунед. ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ки бо ман ҳастед, видеои маро тамошо мекунед. раҳмат дӯстонам. манам хеле акнун чебурекоро мепазем. ман тайёр кардам. акнун ман якум бор ки тайёр кардам, хушрӯ аввалош наомадам, баъд охироша хушрӯ тонистам. гирдаки хушрӯ ҳамаша буридам, хушрӯ омадан ба хона махфуз шуд. ман бисёр пухтагӣ будам. ҳавая яко камтаракша гирифтам, нишон додам. хушрӯ карда сиёмка карда барои шумо нишон додам дӯстонам. охири видео тамошо кунед ва баҳочен ба ман дар комментария нависен ки чӣ хел ба шумо махфуз шуд ин чебурекои пухтагии ман ёки не. ба ҳамаи шумо ман дар инҷо хайри хуш мекунам. ба ҳаматон хайр.